мақомот дар тоҷикистон мегӯянд ҷудошавии оилаҳо зиёд шудааст. Ба ин хотир боҷи давлатиро барои қатъи ақди никоҳ 7 баробар боло бурданд. ба фикратон ҳамин роҳ барои коҳиш додани ҷудошавӣ мусоидат мекунад? ё тасдиқ намекунанд. хабаре ки ҳамдигари фаҳмӣ набоша барои ваё ҷудо шаванд. гуфти ваё ки причём нарху навои қимат кардану ин дуруст нест. ба фикратон кадом роҳҳо метавонад ки беҳтар бошад? аки роҳ ҳамун шавҳар зану шавҳар масъалааш ҳал накунад мо ҳеҷ бута наметавонем. давлатиро боло кунанд ки ҳамин мақсад маблағ зиёд пардохт карда наметавонем. ҳамин сабаб шуда метавонад пардохт кунанд ва ҷудо нашаванд. яъне метавонад пешироҳӣ метавонад чора наметавонад метавонад. талоқшавӣ кам меша. пул наметавони ёфта талоқ метарси чӣ намекунӣ ҷавоб наметӣ маҷбур кӯдако боша агар зиндагӣ мекунанд. ҳамин кӯдако чӣ када зиндагӣ мекунанд. ин хуб аст ба фикратон? ба худ ҳамин хуба давлат чанқа баландтар бардора қарз чира ҳамиқа талоқшавӣ кам мешавад. пулашон бисёр барои ҳамин ҷудо шуда мегиранд. агар меҳнат карда худашон ҳар як чиз худашон мехаридан мумкин қадри ҳамун чиз ба мерасидан қадри зан ба мерасидан. қайкун бо намеданам худа фаҳмида. бояд кунан ҳамин пешгирӣ ки ҳамин бачаҳои ёш ҳамин мегиранд ирӯзан пага талоқ мекунанд. анамия ҳамун зана бояд хона ҳамун занда буспон чизи боша занда бус